ҳамдиёрони азиз, ин навори ман бахшида шудааст ба он шахсоне ки мехоҳанд боғҳои чормағз обод кунанд. вақте шумо чормағз мечинед, чормағзҳоятон тонна мешавад, чӣ тавр тоза карданашро ба шумо ҳозир нишон медиҳам. овози вай, таҷҳизоташ баланд аст, барои вай ман баланд гап мезанам. ин чормағз аст, чинда овардаги ҳастам. бо қаср хошокаш чиндаги ҳастам. мо бода аз шишта ҷудо мекунем. ин яшикҳо ҳамаш чормағз ҳастам. ва чӣ тавр тоза мекунанд? ин ҳамаш пӯсти чормағз аст. пӯсти чормағз аст ва чормағзҳои тозашударо гирифта инҷо мемонад. чормағзи тозашударо баъд аз инҷо мебурорад. ана аз инҷо чормағзи тоза шуда мебурояд. об рехта истодааст дар ҳамин таҷҳизот. ин чормағзҳои тоза мебошад. мана ҳамдиёрони азиз, каломи чормағз бисёр дорад. аз ҳамин таҷҳизот ёфта харидорӣ кунад. беҳтарин чормағз. ана ин чормағзҳо ба ман пӯскада дод. чанд лер? не, ин чанд лер нест мегӯяд. дигар аст мегӯяд. чормағзҳо шумо бинед чӣ хел сафеди тозаи хушрӯй озода. чанд лерам дорад мегӯяд. чанд лер дигар бо чанд лер беҳтар аст. ман ҳам хаям дирон азиз, кадоми боғҳои калони чормағз дорад, аз ҳамун таҷҳизот харидорӣ кунад, бемалол чормағзашро мешӯяд. дар паноҳи худо бошед.